салом дӯстони азиз, созаи хубен иншолло. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Духтаро навори имрӯзаам хеле айберон сар мешава. Бегаҳ шидаги ай мода мо бурдем ёсамиҷона да хонаи мо машқ мондем. Қати хоҳарам нигоҳ кард гудакорао, қати очамо, апамо, шавҳарам чики рафтем, чойхона рафтем. Апамшон гуфтанд ки бурем дар берун ужин кунем. Ҳам хайр рафтем. Шумо да камтарак навор кардам. Наворро тамошо кунед. иншолло ки шумо да маъқул мешавад. Дина ва пише барф набуд. На имрӯз бошам хеб барфи бисёре боридае ки бо шумо да камтарак навор кардам духтаро. ҳамаи шуморо дӯст медорам. ҳамаи шумо да раҳмати Аллоҳ ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед духтаро. канали мара гум накунед. иншолло бо кӯшиш мекунам ба шуморо наворӣ хуб мекунам. як чанд рӯз пас ҳаматон да тамошои хуб, дастгириҳотонро фаромӯш накунед. кардан мехоҳам ки анами хоҳарма да шумо тавсия битим ки дар компанияи Атоми кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад духтаро. ман хоҳарҷона чанд муддате ки реклама мекунам, командаш беҳтаринай, духтари хоксори, духтари хубай, кораш шумо да оди када мефаҳмона. бисёриётон мепурсен ки кор чихелияй духтаро, чихел мекунӣ. кор бениҳоят осонай. корейский компанияй дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом, яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом. балотон намесӯза, айзвания намеғалтен духтаро. шуморо ҳеҷ ка маҷбур намекунад ки ягон чи бихарен. фақат дар 2000 рубли русӣ дар 6 моҳ як маротиба мехарен тамом. азизони дилам, беҳтарин крему маҳсулото дора. барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои одамое ки ҳомиладор нестанд, даже барои ҳамаи дору дора духтаро. аввалаш худованде, баъдан дорувои шифофармои Атоми. духтарои хушрӯи ма, ай бекор штанда бидроен, қатъи нами хоҳари беҳтарини ма кор кунен ва маблағ ба даст биёрен. шумо просто так дар хона бишинен, ҳеҷ кас шумо да сум наметанем, телефонбозӣ мекунед. шумо 1 соат 2 соатактона дар ҳамаи ширкатҳо сарф кунед ба ҳамаи телефон, ба телефон дар баробари кори хонатона кардан. 1 соат 2 соат ба телефон кор мекунед, дар як моҳ 80-100 ҳазори урусӣ ойлик мегирен духтаро. ин ягон ҷои дурӯғиш нестай. агар ки фанду фребу дурӯғ боша, ин духтаро ҳар рӯз реклама намехаранд. дар 2000, 5000, 10000 да реклама намехаранд духтаро. сари ҳеҷ кас задагӣ нестай ки просто так реклама бихаранд. бароям қадар фурсата аз даст натен. касе ки то ҳол регистратсия шидагӣ нестай, рақамҳои болои экран бинависонед. хоҳараки беҳтарини ма шуморо регистратсия мекунад, тарзи корро мефаҳмона. агар кор кардан нахоҳед духтаро, ягон чиз заказ карданӣ бошен, заказ кунед марҳамат. шумо да ба ҳамаи ҷора роӣ мекунад. дар кадом давлати бошен шумо да роӣ мекунад. иншолло раҳмон ки шифо меёбед. не ки ман боварӣ дорам кор дар шумо маъқул мешава ва медроен кор мекунед. касе ки ай канали ман мерава салом расонем, беҳад хурсанд мешавам азизони дилам. духтаро иҷа самбуса гирифтем, бисёр нагирифтем, 6 дона гирифтем ки бо ягон чиз дигарам бихӯрем. духтаро хушрӯи ма иҷада рафтем, қатъи очамо, апамо, шавҳарам як шоми беҳтарин буд духтаро. як ҷоя шиштем, рӯз мо хушрӯ гузаштак духтаро. бо шумо да навор кардам. худо кунад ки шумоам ҳамроҳи оилатон як ҷоя бошен, дар наздикишон бошен. ранги манқали тез акво бихӯрен, гизалагитон бурояд духтаро. чӣ видеое мекунам, ҳамаш барои шумо. ҳай дӯстони азизи ман, барои подписчикоем ки мара дӯст медоранд, эҳтиром мекунанд, ҳамаш барои шумо. духтаро ӯ рӯз мо чойхона рафта будем. ҳаматон навистем ва нахо ки қадар чизи бисёра бихӯрен, яхтон я шавҳартон. рости мо ҳамаи ӯ чизоро нахӯрдем. мисол бефоида заказ кардем. 1 дона 2 дона манту хӯрдем, харак шашлик хӯрдем, 1 донаи самбуса. ҳаматон ва гуфтем, касал шидам, қарибам бурам. мо ҳамаи ӯ чизоро нахӯрдем духтаро. айна имрӯз боша мо бисёрӣ омадем. апамо, очамо, шавҳарамо омадем. хай ҳар кас чизи мехостагӣ чач кард. анам хали духтаро
کس در ویدیو مخقوله تماشا کنه подписаться کنه کس در مخقول نیست هیچ گپ نه گپای گنده ننویسونید بخورین اوچا میگه بخورین تماشا بینم من وقت من خیلی خوزه کس کردم اوچا من تو سلام دخترها در اینجا دیسر در تورت پخلوه کس کردیم انم خیلی یک شام بهت خوب بود شمارم حتما اگر امکانیت شد همروی شوهراتون فرزنداتون مادراتون نزدیکاتون در یک جا بشینین این چیز بهت زقی آدم گزلگی آدم میبراره دخترها میلیون نمیخرید همون چای خونه همی خواهی نمیشونده که همون شیشتگید میمونه جا دخترها چمش ماده نوار کردم دخترها قسمه دایده ما عکس ماده نوار کردیم پاپسیسه کنه کانالا نمی ما تماشا کنه که کنی که بکنه کانالا ویدیو نمی ما تماشا کنیم خیلی کسی مرا شوهر ما مادر ما فرزند ما حقارت میکنه گپای گنده میگه فکر میکنه که او انسان خودش مادر نداره پدر نداره فرزند نداره خواهر نداره و تربیت خوب یافتگی نیسته ایمی حساب گپای گنده مینویسونه خداوند هدایتتون کنه دخترها من شما را دارم پروای خیلی را ندارم دستگیری هاتون فراموش نکنین دخترها لایکاتون بمونین лайк бепулай шумо да осоне ма да приятнее духтаро канали мара чӣ хел ки гуфтам гум накунен духтаро ман иншоалло ки як ҷо сафар дорам аз сафар омадам як ҳафта пас шумода навор мекунам анам хеле хушрӯ чои ман ҳамаи шуморо дӯст медорам бозам шумо дар раҳмати аллоҳ ки мара дастгирӣ мекунед тамошо мекунед ва ҳама вақт суханои хубтона дуои нектона дариғ намедорен худо нигаҳбон تا ویدیوهای آینده عزیزان دلم